тоҷикистон дар радабандии арзонтарин сӯзишвории дизелӣ дар кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил дар ҷойи шашум меистад. таҳлили бозори сӯзишворӣ дар 7 кишварро сомонаи пресатиҷӣ анҷом дод. ҳамин тариқ нархи 1 литр сӯзишвории дизелӣ чунин муқоиса шуд: дар озарбойҷон 4,75 дирам, дар қазоқистон 4,92 дирам, дар русия 9,68 дирам, дар қирғизистон 9,68 дирам, дар беларус 9,85 дирам, дар тоҷикистон 12,75 дирам, дар арманистон 16,30 дирам. Сафаралӣ Қурбонзода, муовини аввали сардори хадамоти зиддинҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, афзоиши якбораи қимати маводи сӯхт дар бозорҳои кишварро ба афзоиши қимати ширкатҳои нафткаш вобаста донист. ӯ моҳи июли соли 2022 зимни нишасти хабарӣ гуфт, ки ҳанӯз дар моҳи аввали соли 2022 як тонна сӯзишвори $560 арзиш дошт ва дар моҳи июл он ба $890 расидааст. Қурбонзода таъкид кард, ки афзоиши нарх ва талабот дар кишварҳои содиркунанда ба болоравии қурби рубл таъсири муҳим дорад. ҳоло ҷумҳурӣ сӯзишвориро ҳам бо рубл ва ҳам бо асъор мехарад. натиҷаҳои таҳлили нархҳои бозор нишон дод, ки дар моҳи июни соли 2022 як тонна бензин $209 ва сӯзишвории дизелӣ $226 нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 боло рафтааст.